бозори сайёҳат дар 2 соли охир дар Тоҷикистон гарм шудааст. Ин чизро Бонки Ҷаҳонӣ зимни як пажӯҳиши соҳаи сайёҳӣ маълум кардааст. коршиносони ин идораи молӣ мегӯянд, Тоҷикистон метавонад як кишвари сайёҳии бузург шавад. Асос бояд худро дар бозори ҷаҳонӣ шоиста муаррифӣ кунад. ҷаҳонгардон чун ба Тоҷикистон меоянд, дилбохтаи табиаташ, фарҳангаш, ёдгориҳои таърихӣ ва мардуми меҳмоннавозаш мешаванд. Талош бояд кард касоне ки ин ҷо наомаданд, ба сафарномаҳои худ номи Тоҷикистонро ворид кунанд. ба Тоҷикистон ҷаҳонгардони Аврупо, Амрикои Шимолӣ ва Осиё бештар меоянд. Онҳо ба тамошои ёдгориҳои таърихӣ ва эҷозҳои табиӣ рағбат доранд. дар 9 моҳи охир то 1 миллион турист Тоҷикистонро дидаанд. ба қавли коршиносон, шумораи он метавонад биафзояд, агар шароитҳо тағйир ёбанд. берун аз душанбе хонаҳои истиқоматиро барои ҷаҳонгардон чун меҳмонхона пешниҳод мекунанд. сайёҳонро бо мардуми бумӣ зистан писанд аст. онҳо ба фарҳангашон аз наздик ошно мешаванд. ин ҷо мушкил сари вуҷуди шароитҳои беҳдоштӣ дар ин гуна истгоҳҳо аст. онҳо бояд беҳ шаванд. аз ҳама ҷаззобтарин самт барои сайёҳони хориҷӣ Бадахшон аст, мегӯяд Сурат Тоймастов, ки ширкати хусусии сайёҳӣ дорад. Набудани парвози бо низоми ҳавопаймо ба самти боми ҷаҳон сафар ба он ҷоро тоқатшикан кардааст. 12-13 соат дар мошин савор будан бисёр мушкил аст. ин як думуш дидани кӯҳҳо аз баланди ҳавопаймо бисёр ҷолиби диққат аст. соли оянда дар шаҳри Порис намоишгоҳи экологӣ баргузор мешавад. сафири Фаронса дар Тоҷикистон бар ин аст, ки ин намоишгоҳ ҷойи хубе барои ширкатҳои Тоҷикистон аст ва барои муаррифӣ кардани имкониятҳои худ. ин ҷое барои шунидани таърифҳо аз Тоҷикистон аст. пажӯҳишгарони Бонки Ҷаҳонӣ маълум карданд, ки 89% ширкатҳои байналмилалии сайёҳӣ омодаанд сайёҳонро ба Тоҷикистон фиристанд.